Толенома барои имрӯз санаи 19 ноябри соли 2020. Ҳамал дар ин рӯз душманон дар ҳаққатон ноадолатиҳои зиёде мекунанд. ҳушёр бошеду бадхоҳонро бетанбеҳ намонед. аз ҷониби нафаре ки нисбаташ бетафовут нестед таърифу тавсифи зиёд мешунавед. аз бепул мондани худ рӯҳафтода нашавед. рӯзҳои наздик вазъият рӯй ба беҳбудӣ хоҳад овард. сабр маслиҳати дӯсти наздикатонро бо назари танқид қабул накунед. андешаи он ки дӯстатон ба зиндагии шумо бинӣ мехалонад комилан ғалат аст. дӯсти зиндагӣ дидаатон сидқан ба шумо кӯмак кардан мехоҳад. агар дар масъалаи фурӯши тиҷорати шахсӣ ба ҳуқуқшинос муроҷиат кунед зудтар ба мақсад мерасед. ҷавзо дар ин рӯз пешниҳоди нави корӣ имкон дорад саросима нашавед. нағзакак фикр кунед. дар масъалаҳои пулӣ бештар бо наздикони худ маслиҳат кунед. нафароне ки аз дарди меъда азият мекашанд ба худ табобаткунӣ машғул нашавад. бегоҳи рӯзӣ ба хонаатон меҳмон меояд. барои мулоқоти ошиқона рӯзӣ созгор аст. саратон аз субҳи содиқ бояд нақшаи кор ва истироҳатро тартиб диҳед то ки ниятҳояшро амалӣ карда тавонед. табъи нохуши худро пинҳон доред вагарна ба гирдоби яъсу ноумедӣ гирифтор мегардед. вохӯрии аҷиб фикру ақидаҳоятонро ба бисёр чизҳо тағйир медиҳад. дӯстдоштаатон аз меҳрубонии шумо миннатдор аст. асад дар ин рӯз дар бораи худ ва дӯстдоштаатон овозаҳои зиёдеро мешунавед. агар оқилу дурандеш бошед ба ғайбатҳо бовар накунед. асадҳои коргар бо супориши роҳбарият ба сафари хидматӣ мебароянд. вазъи молиявиятон хуб аст вале агар пулро сарфа накунед ба зудӣ киссаҳоятон холӣ мегардад. сунбула ҳодисаҳое ки дар ҳаётатон рух медиҳанд ба дил наздик қабул накунед. корҳоятон хуб мешаванд ба шарте ки рӯҳ афтода нашуда ба умеди кӯмаки бегонаҳо нашавед. барои беҳтар сохтани вазъи молиявӣ манбаи нави даромад ҷустанатон лозим меояд. аз маслиҳатҳои шахсе ки дӯсташ медоред рӯй нагардонед. мизон дар ин рӯз дар гуфтору рафтор андозаро нигоҳ доред. ба хабаргирии хеши беморатон меравед. ба бемориҳои музмине ки ҳар сол дар ҳамин вақт хуруҷ мегиранд бодиққат бошед. агар маблағеро барои рӯзи мабодо захира карда бошед ба касе нагӯед. дӯстдоштаатон аз шумо меҳрубонӣ мехоҳад. ақраб дар ин рӯз аввал мушкилиҳои худро ҳал кунеду баъд аз пайи анҷом додани корҳои дигарон шавед. вагарна бо рақибони худ як ба як монда вақти пурқимати худро бо баҳсҳои бемаънӣ мегузаронед. беҳтараш аз пайи ба даст овардани манбаи нави пулкоркунӣ шавед. вохӯрии хотирмон ба муҳаббати бузург мубаддал мегардад. қавс дар ин рӯз ба вазъи саломатии худ диққат диҳед. агар дарде нороҳататон месохта бошад ба табиб муроҷиат кунед. тарки одатҳои бад намуда аз хӯрдани ғизоҳои равғанин хамирӣ ва шӯр худдорӣ намоед. бегоҳи рӯзӣ лаҳзаҳои хуши ошиқонаро интизор бошед. даромади пулӣ табъатонро болида месозад. ҷаддӣ дар ин рӯз ба вазъияти ногувор гирифтор мешавед. атрофиён шуморо дар бепарвоиву бемасъулиятӣ гунаҳкор месозанд. ба танқид омода бошед. ҳангоми робита бо дӯстдоштаатон кибру ғурур ба кор набаред. агар дӯсти ҷониятонро ба душман мубаддал кардан нахоҳед ба ӯ қарз надиҳеду қарз ҳам нагиред. далв дар ин рӯз ба нафаре душманӣ накунед вагарна худатон ба нохушиҳо гирифтор мегардед. нисбати ҳамкороне ки баробари шумо таҷрибаву собиқаи корӣ надоранд хурдагирӣ накунед. пулҳои худро дар ҷои бехатар нигоҳ доред ё ҳамёнатонро аз дуздон эҳтиёт кунед. каме нотоб мегардед вале ин нишонаи камхобӣ аст. худ дар ин рӯз ба сафари роҳи дур рафтанро маслиҳат намедиҳем вагарна дар роҳ ба ҳодисаи нохуш гирифтор шуданатон имкон дорад. дар масъалаҳои пулӣ бо нафароне ки нисбаташон боварӣ надоред ҳамкорӣ накунед. ба садои қалб гӯш андохта дӯстро аз душман фарқ карда метавонед.